рӯзи 3 июл аввалин бозиҳои мусобиқаи кафа миёни бонувони то 17 сола баргузор шуд. Дар ин рӯз Эрон бо Афғонистон ва Тоҷикистон бо Узбекистон рақобат карданд, ки дар натиҷа Эрон бо ҳисоби 6-0 бар Афғонистон пирӯз шуд. бозии Тоҷикистон ва Узбекистон 1-1 мусовӣ анҷом ёфт. мусобиқаҳои кафа миёни 5 кишвари Осиёи Марказӣ Тоҷикистон, Узбекистон, Эрон, Афғонистон ва Қирғизистон доир мегардад. бинобар авҷ гирифтани вируси COVID-19 Қирғизистон аз иштирок дар ин мусобиқа даст кашид. рӯзи 5 июл даври дуюми бозиҳо баргузор мешавад, ки дар он Тоҷикистон бо Афғонистон ва Эрон бо Узбекистон бозӣ хоҳанд кард. мусобиқоти созмони футболи Осиёи Марказӣ байни мунтахабҳои бонувони то 17 солаи кишварҳои Осиёи Марказӣ аз 3 то 7 июли соли равон доир мегардад.